بچه چه برادرو و شما خواهش میکنم از دوشی مرا دستگیری کنی رادنوی به خدا رادنوی مرا مانده شدگیم امی امریکا ده به خدا بیزور شدگیم ای همه دور ای پدر مادر امی روزای نزدیک کپکچه های خود میبروی رادنوی نمیاد ده 3 روز پس رادنوی уже ده دوشنبه روز امی سیستمش را تیار کنیم دستافکا پستافکاشا بچه چه دستگیری کنیم کپکچه مرا بخرین 100 سومون ای رادنوی 100 سومون نرشامودم نه قیمت نه ارزون حسابی ای سامی главный حسابی ای همش نمیرد دورا مقصد امی کلون و مایده خواهش میکنم امی کپکچه مرا بخرین ام برادروی کلون даже امو کپکه را شما نپوشینم رادنوی بخرین ягон брачишкачиҳотон дабитаин ё ки хона дамонениш чиста айно мима ярӯз не ярӯз во мехӯрем ман гарени хирсан мешам просто радной бачаҳо ча бо ҳаму фоидаша радной мақсад ман бо ҳами внимание мекунам шумо дар ози ҳами кадоми кепкаи мара мехара радной ман прямой эфирда дабавидиш мекунам $100 мегзаронам бо дигар одама прямой эфир добавить мекунам $100 мегзарам ҳар рӯз ҳам хеле эфир мекунам одаморо дар эфир добавить мекунам $100 мегзаронам дар як рӯз 2 нафарда $100 мегзаронам ҳар рӯз ҳам хеле чтобы интерес нешава так что бачаҳо ча дастгирӣ кунед ки мо надорем отай миллионер ки бигем отай ма дар як магазине ки ман бизнес кунам хай худмо ҳами худмото ҳаминҷа ша зад бачаҳо ча наи хеле кардесам системаро тайёр кардесам доставка тамоми тоҷикистон бепул радной мақсад ай ки ҷои ай кулоби ай данғараи ай ки ҷои нести радной просто ҳам хеле медрои номер мемонам пулшонам мегзаронӣ чӣ мекунӣ адресотам менависӣ короче ман ҳамаша гуфтам шумо да бачаҳо ча иншоллоҳ ман боварӣ дорам ки шумо мара дастгирӣ мекунед 100 сомона жалка намедонен мехарен кепкаи мара кадоми шароит дора ҳар се цветоша бихара радной вообще ба номи Аллоҳ гарени хирсан мешам не ки бо як чиз дига худам да кайф кардесам мардум магазин доран медони 500-600 квадрат либос мефурӯшан радной не ки хеле гап хабар намекунанд хит ки як кепкаи қоқ дорум радной доставкаш тамоми тоҷикистон бепул бо ҳар рӯз худо медонад чанд қадр давом мекунам мумкин як моҳ давом кунам ман намедонам зависит чие шумо мехарен ё намехарен $100 метавон ба як кепкаи қоқ фаҳмиди ҳамун фоидара ман қади шумо тақсим мекунам радной дастгирӣ кунед нашод ҳама чиш гап задам радной нашод качестваш гап назадам нашод надписиш гап назадам бачаҳо ча материалаш ҳама чиш радной фулай радной лично ман кепкара нағз мебинам гарени кепка пушира нағз мебинам не кепка намепушам барои чӣ намепушам барои ки бачени дилам намеёвам радной мемонамш иҷаш нитой уҷаш нитой иҷаш нитой ҳами кепкае ки ман бировардам ку радной ба худо қасам 100 ай 100 ай радной фаҳмидӣ фулай ҳам шиштанаш ҳам любои хеоли ман нишон метам радной як рӯз 2 рӯз пас мебирорам шо радной навистагиша ростига ба Америка дизидагим радной да иҷа гарени хеле модадаи гап хабарай радной хеле хулигано мепушанд ай Америка дизидагим навистаги ира би радной меги телефон бозора эй била радной рави да Америка мардум да ки ҷо хован ин опол дора худаш мен my friend thank you money you good what's your name my friend Chris have a good night thank you sir thank you ина радной Америка бачаҳо ча Америкара бинед радной да иҷа ҳам духтари мусулмон ҳастаям yeah good come on
Can I get bread? Can I get some bread? I need some bread, please. Well, let's take the water over there. No bread? Sorry? No, no. Bread. Can I get some bread? Thank you. God bless you, okay? Can I get one more stuff ice cream so I can have نگاه کرد نوعی را بی مردم ها بی در امریکا چکلی زنده کسی دخترک ها مسلمان ها را نوعی نکی کسال شده گیم دیگرش؟ نزدیم یو می Hello. Oh, how about it? We're gonna take one, bro. گل You got. نگاه تو مردم چکلی زنده کسی absolutely wonderful. Like I said, nobody winning. Have a good day guys